пеш аз ҳама ассалому алайкум дӯстони азиз, апои азиз, ховарони азиз, хуш омадед ба канали ман. меҳмонои нави канали ман, азор раҳмат ки шумо бо мо ҳастед, дастгирӣ мекунед. не ки видеое ки ман динашава пардофтам беҳад просмотр вообще нест, ҳама уже чӣ шидега дӯстони азиз. агар оз як офизи як чира партои сразу мардам дарамо ам просмотраш шурӯъ мешава, ам тамошобинаш, ам сумаш, ҳамаш аҷоиботай. хекне хел видеое ки мы партоем интересни нестан одамода. ва пои азизи ки да интересни будан аллакай видеои ман хела бад хок агиби як моҳ қариб видеои хел партофтаги набудам. мумкин дига да каналои во наброя, барои дисе ягон ҳафта нигоҳ накунӣ уже дига у канал да у одам намеброя тез. анам хел хайр дӯстони азиз, ака дастгирӣ кунем, видеоро тамошо кунем. дар ҷай бошад чӣ хеле ки диден чои саҳар ма камтарак видео кардагӣ будам дӯстони азиз. дар ҷа имрӯз рӯзи ден раждени тағамай, рӯзи 27-маи видеои ма дӯстони азиз. камтар ози қаракаем чипхтипази ки кайсем нишон метам. мирғ, картошка, майонез, кепчуку намхел барои дирни мариновати мирғ чизе ки аст амро мекунем. намак, руған камтар, чеснок, переправа барои мирғ хайнам хел дӯстони азиз. чизе ки ёфтем амро мекунем то ки ба мазза шава. мариноват мекунем, як 2 соат вори ма мебонам беҳтар ва дар духовка мепазам дӯстони азиз. мекунем ҳамаша спед кардам мекунам. чизеро ки спед кардам хавиша мекунам кам аз инҷа мариноват мекунам. бо мо бошем то охири видеоро дастгирӣ кунам. видеои тархила партофтам дар як видео рафоат табондам. анамда жалб задан рекламаои ман маҳкам шидага дӯстони азиз. барои мояма шумо хоҳиш мекунам блогерое ки хел офизора мебонем накунед, агар дем жалб бишава уже видеои канали ман маҳкам мешава. бояд 90 рӯз ягонта жалб ная. баъди ҳамин 90 рӯз ки ягон жалб наёя, жалба ба фикрам баъд гум мешава, баъд тозабо мешава канал. агар дар ҳамин мобайни 90 рӯз бо агар якта дига биёя, ҷудофисем полностью маҳкам мешава канал. як 10,000 подписчика чӣ хеле ки дар 10,000 ай офизо омадагиянд дӯстони азиз, ай ҳарчи омадагиай во номаълум занан мардан барои ман ба фикри муқа тамошо намекунанд. касоне ки зан ҳастай ҳатман видеоро тамошо кунед дӯстони азиз. меҳнатои мо ҳамаш барои шумоай, дастгирии шумоай. ака дидум просмотр вообще нест, дига намефурад видео партой. дар ҷайи мирғи ма пухтеса тайёр шидеса, дига ҳамқадарша ма видео кагем да шишкаги нест дӯстони азиз. боз дар ҷа намихел гарбушора хоз тоза мекунам, мешум баъд мепазам дӯстони азиз. намихел майдашон кардам, дар рӯзи руған мепазем, мегирем, меёшам. ҳатман видеоро тамошо кунед, савоб шестабоне ки занакоям блогер занако бинам будроянд дар каналои мо. уже чӣ хеле ки гуфтам хелай видео напартофтам. одамои ма чӣ шидаган, агар рози як офиза партой 30-40 мегира просмотр. ҳанҷа моеҳои ма пухтесанд дӯстони азиз. ина чӣ хеле ки диден моеҳам тайёр шид. боз пас корборӣ дигамон мешава. михел дар духовка мирғ, картошка дохтем, моҳӣ бирён кардем дӯстони азиз, шӯрбо кардем, ош кардем. ана инҷа боша шӯрбамон ҷӯшидесе. мумкин овозои кӯдакон меса бошанд. видеои динагиро партофтам, кӯдако ки будан маҳкам шид комментарияш. намдумоз ютубам ҳар як қонуной бировардеса, дигар намефаҳмед чия чӣ нест. дӯстони азиз, шӯрбои мо ҳам тайёр шида медӯша майда то шиша. дар ҷа боша хай пиёзи
айоша пиёзша то қавидо кагемад ва биринчи дохтанша дига успед накам дӯстони азиз аллакай дараҷа биринчи дохтаги аз камтарига чӣ мешава да медозем хел сархони оддия ки мо хеле гуфтам мохрим бахамонем дӯстони азиз